субҳи барвақт гурӯҳи зиёди дӯстдорони сайру сайёҳат ин ҷо барои рафтан ба минтақаҳои гуногуни Тоҷикистон ҷамъ омада буданд. гурӯҳе барои рафтан ба Искандаркул, гурӯҳе ба Хоҷасанхок ва гурӯҳи дигар ба мавзеи Майхураи ноҳияи Варзоб омодагӣ мегирифтанд. минтақаи Майхура масири нави сайёҳӣ мебошад ва табиист ки ба он ҷо хоҳишмандони зиёде майли рафтан доранд. мо низ гурӯҳи эҷодии барномаи сайёҳии варзишӣ маҳз ин минтақаи навро барои инъикос интихоб кардем. воқеан ҳам барои ман ки ба Искандаркулу Хоҷасанхок рафта будам, масири нав хеле ҷолиб буд. ҳамин тавр хатсайри сайёҳати варзишии мо аз шаҳри Душанбе роҳ ҷониби ноҳияи Варзоб гирифт. раҳураҳ аз миёни дараи Варзоб роҳ паймуда, ниҳоят пас аз убури нақби дӯстӣ дар сероҳаи Зиддӣ барои тамошо ва гирифтани аксҳо аз нуқтаи ҳамҷояшавии дарёҳои Зиддӣ бо Майхура ва саршавии дарёи Варзоб таваққуф намудем. ҳоло мо дар саргаҳи дарёи овозадори Варзоб қарор дорем. ин ҷо беҳтарин намо ба ҳамҷояшавии ду дарё кушода мешавад. сипас роҳи мо ба масофаи 3-4 километри дигар идома ёфта дар гардиши деҳаи Майхура қарор гирифт, он ҷое ки хатсайри пиёдагардии мо оғоз мешавад. ҳамагон ба бандубасти ҷуздон ва пӯшидани пойафзолҳои махсуси кӯҳгардӣ машғул шуданд. баъдан роҳбалад Ҷаъфар ба иштирокдорони хатсайр аз чӣ гуна сурат гирифтани сайёҳати имрӯза бо забонҳои русӣ ва англисӣ маълумот дод. биёндагони азиз, инак пас аз тай намудани қариб 70 километр роҳ дар масири Душанбе-Варзоб мо ниҳоят расидем ба минтақаи Майхура. ногуфта намонад ки ширкатҳои сайёҳӣ аллакай ин минтақаро ки ҳанӯз нав кашф шуда мебошад барои саёҳатҳо аллакай пешниҳод карданд ва бисёри сайёҳони хориҷӣ ва дохилиро ба ин ҷо меоранд. барномаи мо чун ҳамешагӣ дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард таҳия мегардад ва моро дар ин сайёҳати варзиши якрӯз сайёҳон аз дохил ва хориҷи мамлакат ҳамроҳӣ мекунанд. меравем. деҳаи Майхура дар канори дарёи Майхура ҷой гирифта, бо сафедоруҳои баланду бо оилаҳои занбури канори роҳ зуд таваҷҷӯҳи ҳар як нафар бинандаро ба худ ҷалб мекунад. тавре ба мо роҳбалад гуфт, аз ин ҷо то ба нуқтаи ниҳоии хатсайри мо зиёда аз 4 километр роҳи ноҳамвори кӯҳӣ мавҷуд аст ва моро зарур аст ки дар рафти пиёдагардӣ ба бештар аз 500 метр баландӣ бароем. барои ҳамагон ҳангоми гузаштан аз деҳаи Майхура ана ин сафедоруҳои баланду рост ҷолиб буд. мардуми таҳҷоӣ тавре мушоҳида мешавад зиёд ба парвариши занбури асал шуғл доранд ки дар чунин шароити табиӣ ин машғулияти самаранок барои сокинони ин гӯшаи кӯҳистон мебошад.
дар ин ҷо мо аз кӯпру гузашта дар назди ин дарёчаи серобу хурушон каме истода истироҳат кардем. ҳамроҳонамон расидан замон ба аксгирӣ пардохтанд. маълум буд ки дидани чунин манзараҳои дилангезро дар ин гӯшаи то ҳанӯз пинҳон интизор надоштанд. табиати сарсабзу хуррам, боду ҳавои тоза ва накҳати гулу оби атрогин хуш ба машом мерасид. ҳамин тавр роҳи мо боз ба болотари ин дараи бошукӯҳ идома ёфт. инак аз ин ҷо мо ба осонӣ метавонистем барфҳои то ҳанӯз обнашудаи кӯҳи бузурги рӯбарӯро бубинем. ҳар як манзарае ки то ба деҳаи Панҷхок аз наздамон пайдо мешуд, ба осонӣ ҳамагонро мафтун мекарду бо майли том акс мегирифтем. дар ин минтақа сафедорҳои баланду рост хеле зиёд ҳастанд ва бадиаҳои ин ҷо ҳусни дигар зам намудаанд. роҳи мо пас аз гузаштани ин кӯпру каме вазнинтар шуд. бо ҳар қадар ба боло баромадан фикр мекардем ки чӣ гуна мардуми деҳаи Панҷхок дар ин баландӣ ва бо чунин вазъи роҳ зиндагӣ мекарда бошанд, зеро таври ҳангоми ҳамсӯҳбат шудан бо сокинони деҳа ин ҷо дар зимистон барф то 1.5-2 метр меборидааст ва ҳарчанд деҳа ба назари мо дар ҷои на он қадар мусои ҷойгир бошад ҳам, мардуми заҳматкаши деҳаи Панҷхок ин гӯшаи табиатро ба як макони ҷолиби диданиву сайру тамошо табдил доданд. аз кӯчаҳои танги деҳа роҳ паймуда ҳеҷ фикр ҳам надоштем ки то ҳанӯз чунин деҳаҳои зебо ва бо анъанаҳои зиндаю пойбарҷои мардуми тоҷикро мебинем. осёби обӣ
чунин намои обрави осёб ва сабзаҳои гирду атроф оби софу зулол ва хунук ин гӯшаро хеле зебою салқин намудааст. деҳа тақрибан аз 90 хоҷагӣ иборат буда дорои мактаби 11сола ва бунгоҳи тиббии хушнамо мебошад. сафедоруҳои баланду заминҳои корам як унсури дигари зебою сарсабзии ин деҳа гардидааст. тавре маълум шуд мардуми деҳа худро бо барқи маҳаллӣ таъмин мекунанд ва дар 2 нуқта нерӯгоҳ сохтанд ки ҳангоми саёҳат мо аз назди якеаш гузаштем. об тавассути ин қубур бо шиддат ба поён ҷорӣ шуда чархи нерӯгоҳро ба кор меандозад ва воқеан ҳам он ҷое ки об аст ободӣ ҳам ҳаст. ҷое ки об аст дар баробари тозагию ободӣ ва сарсабзию хӯрамӣ боз дорои чунин василаи таъмин шудан бо барқи аз лиҳози экологӣ безарар мебошад. то ба ин ҷо расидан рӯз ҳам нисф шуда буд ва мо чандаи дигар болотар аз деҳа рафта ин ҷоеро ки аз канораш як шохаи дарёи Майхӯра мегузарад барои истироҳат ва хӯрдани хӯроки нисфирӯзӣ интихоб кардем. биандагони азиз, инак пас аз тай намудани зиёда аз 4 километр роҳҳои ноҳамвори кӯҳӣ ва гузаштан аз деҳаи панҷхоги ноҳияи Варзоб мо расидем ба ин ҷо. ва ин ҷо як каме бо роҳнамои роҳбаладон пешниҳод карданд ки ин ҷо як каме истироҳат кунем, хӯрок хӯрем ва пас он роҳамонро боз идома хоҳем дод ва ниҳоят мерасем ба шаршараи Майхӯра. хатсайри мо ҳанӯз идома дорад. моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. пеш аз ҳама мо барои тоза нигоҳ доштани минтақаи сайёҳӣ партобҳои аллакаи мавҷударо ғундошта гирифтем. ба он ҷое ки барои сайру тамошо меравед, кӯшиш кунед ки баъди шумо он ҷо покизатар шавад. ин мақоли маъруф миёни сайёҳон мебошад ва чунин маълум мешавад на ҳама онро риоя мекунанд. ҳама гуна саёҳатҳо аз ҷумла саёҳатҳои варзишӣ ба шакли навтарини саёҳати экологӣ алоқамандии ногустастанӣ доранд ва зарур аст ҳамеша дар навбати аввал қоидаҳои тозагӣ ва беҳдоштии минтақаи сайёҳӣ ба назар гирифта шавад. зеро мо барои истироҳату фароғат ба табиат меравем ва мантиқан мебуд агар мо бар ивази ин табиатро ифлос накарда покиза нигоҳ дорем. дар ин ҷо барои ҷӯшондани чой ва пухтани моҳӣ бо худамон оварда ҳезуми хуш ҷамъ карда дастархон паҳн кардем. гирди дастархон суҳбат ҳамеша гарм сурат мегирад ва дар ин қисмат мо бо ҳамроҳонамон хубтару беҳтар шинос шудем ва таъссуроташонро дар бораи омадан ба ин минтақа фаҳмидем. яке аз ҳамроҳони мо Нурулло ки шуғли блогерӣ дар самти сайёҳӣ дорад, ҳангоми суҳбат ба мо чунин гуфт: имрӯз бо гурӯҳи сайёҳии Дувдар ба табиати дараи Майхӯра омадем. якум бор хело табиати зебо, хӯрам, дарёчаҳои аҷоиб, шаршараҳои аҷоиб дорад. раҳи осон аст, ба мо хеле маъқул шуд. ҳавои салқин дорад, барои дамгирӣ ва сайргашт хеле зебо аст. ва ман ки дар саҳифаи Инстаграм бисёртар табиати Тоҷикистонро муаррифӣ менамоям, имрӯз тасмим гирифтам ки ин деҳаи зеборо ки номаш деҳаи Панҷхо мебошад ва дараи Майхӯра ки ном дорад, ба тамошобинон пешкаш намоям. ба ҳамин восита мехоҳам ба сайёҳони хориҷӣ ва Тоҷикистон беҳтарин мавзеъҳои Тоҷикистонро муаррифӣ намоям.
дар ин саёҳат муронафароне низ ҳамроҳӣ мекунанд, ки пас аз чандин соли дур аз ватан будан инак баргаштанд ва аз мавзеъҳои саёҳатбоби меҳан дидан мекунанд. ман имрӯз ба Майхура барои саёҳат омадам. ҳоло бошад ба назди Шаршара меравем. обҳои ин ҷо хело мусаффо ва хунук ҳастанд. шефтаи табиати зебои ин мавзеъ шудам. ба ман ин ҷо бисёр ҳам писанд омад. оду ҳавои ин минтақаи кӯҳӣ хело софу тоза аст. ман 6 сол боз дар Русия таҳсилу кор мекунам ва инак қарор додам, ки ба ватан баргардам ва ба саёҳати беҳтарин минтақаҳои Тоҷикистон бароям. ният дорам, ки минбаъд низ ҳар сол ба ватан омада боз ба дигар минтақаҳои Тоҷикистон сафар кунам. В следующем году, после следующем и так далее. истироҳату суҳбат ва тановули хӯрок дар чунин мавзеи салқину боду ҳавои форам дошта ва аз шафаташ ҷӯи хурушон мегузашта ҳаловати воқеан ҳам тасвирнопазир дорад. пас аз чанде саёҳати мо ҳамин тавр боз ҳам ба болотар ба нуқтаи ниҳоии хатсайри саёҳати варзишиамон Шаршараи Майхура идома ёфт. дар роҳи Шаршара гоҳе бо сокинони деҳаи Панҷхок рӯбарӯ омадем, ки ба ғундоштани алафҳои даравида машғул буданд. барои мардуми кӯҳистон яке аз самтҳои даромад ва рӯзирасон ин аз ҳисоби парвариши гову буз ва гӯсфанд мебошад. ниҳоят мо ба ин ҷо расидем ва лаҳзаи дилинтизор фаро расид. ростӣ бо як дидан ин шаршараи сарихостори балҷувонро ба ёд меорад, ки ҳамону хеле зебою сарсабз ва барои сайру тамошо махсусияти хоси худро дорад. биянагони азиз, инак ниҳоят хатсайри имрӯзаи сайёҳии варзишии мо дар ана ҳамин нуқтаи воқеан ҳам хеле зебою дилфиреб ва нотакрори як гӯшаи диёр ба поён мерасад. ногуфта намонад, ки ин шаршара то дер боз аз назари сайёҳону ҷаҳонгардон пинҳон монда буд ва дар ин ҷо истода ҳар як нафар худро хеле ҳам бароҳат ҳис мекунад ва як ҷои хеле ҳам салқин ва барои истироҳату фароғат бениҳоят мувофиқ мебошад. ҳамроҳонамон расидан замон ба ин ҷо ба аксгирӣ пардохтанд. табиати ин ҷо воқеан ҳам хеле зебост. ин ҷо дар баландии зиёда аз 2500 метр аз сатҳи баҳр ҳаво нисбатан салқин ва софу атрогин мебошад. майсаҳои сабзи атрофи шаршара бошад ба ҷолибияти шаршара ҳусни дигар зам кардааст. роҳбалади хатсайр ба мо гуфтанд, ки болотар боз як шаршараи дигар ҳаст ва хоҳишмандон метавонанд роҳи худро ба болотар идома диҳанд. ба ҳамаи мо дидани шаршараи дигар хеле ҷолиб буд ва мо бо роҳбаладии Ҷаъфар андаки дигар бо пайроҳа болотар баромада шефтаи манзараи дигару аз назарҳо пинҳонмондаи Майхура гардидем. бо ёрии ҳамдигар ба ҷониби дигар гузашта назди шаршара ва дарахтону кӯҳҳои атроф беҳтарин аксҳои хотиравӣ аз омадан ба минтақаи Майхураи ноҳияи Варзоб бардоштем.
ман дар ҳаёти худам дар бисёр давлатҳои ҷаҳон будам. амрико, канада, италия, турсия, эмират, ҳай тамоми Россия, Беларусия, Украина, Қазоқистон. ҳозир ба нафақа баромада хостам табиати худамонро як вақт ёфта тамошо кунам. бо як гурӯҳи сайёҳӣ дургард мо имрӯз ба тамошои табиат омадем. як ҷои бехад базеб. ман ҳатто намедонистам ки дар Тоҷикистон ин хел ҷоҳои хушманзара, ин хел табиати зебо аст. ин чашмаҳоя бинед, ин обои дарёи шаршараҳо. худамро тамоман дигар хел ҳис кардам. ҳаловат бирсодем. инҷа як гурӯҳи калони ҷавоно ҳамроҳи онҳо ҳамсӯҳбат шудем. ҳаминҷа дастархон карда ҳамакаса суҳбат кардем. имрӯз мо ба мавзеи Майхура омадем ки якчанд шаршара ва дарахтони зебои сафеддор дорад ва аз ин табиат ва аз ин манзараҳои хушрӯ мо дидан кардем ва ҳаловат бурдем. хатсайрамонро аз деҳаи Панҷхоки ноҳияи Варзоб мо шурӯъ кардем. қариб 11 километр гаштем ва ҳоло дар баландии 2400 метр ҳастем. гурӯҳи мо аз 20 нафар иборат аст. асосан сокинони шаҳри Душанбе ва якчанд сайёҳони аз хориҷам дорем ки бо сафари хидматӣ ба Тоҷикистон омаданд. мо нақша дорем дофи дигар инҷа агар биёем шабхора мебиёем бо хаймаву бо дигар таҷҳизот. агар бо 15 то 20 километр болтар бароем, он ҷо пиряхҳо ҳастанд ки дарёи Майхура аз он ҷо манша мегирад. ҳамин тавр ҳамагон ба истгоҳи авваламон бозгаштем, зеро ҳоло дар он ҷо қисме аз лавозимотамонро гузошта будем. дар аснои бозгашт ҳамроҳи дигари хориҷиамон аз ҷумҳурии халқии чин Янҳай, ки аз сайёҳати имрӯза шоду масрур шуда буду сари ҳар қадам расм мегирифт, таъссуроташро дар бораи омадан ба Тоҷикистон ва манзараҳои дилфиребаш чунин баён кард. ин хело саёҳати ҷолибу хотирмон буд барои ман. ҳамроҳонамон ва умуман мардуми тоҷик бисёр инсонҳои хубу некхоҳ ҳастанд. табиати ин ҷо хело зебост. дарёчаҳои сероби мусаффо ва хунук. дар ҳақиқат ин ҷо дар фасли тобистон барои саёҳату истироҳат мувофиқ мебошад ва ман ҳамаро ба ин ҷо даъват мекунам. ногуфта намонад ки шаршараҳо ҳам бисёр зебо буданд. ман маротибаи аввал аст ки ба Тоҷикистон омадам ва ба ман ин кишвар дар умум хело писанд омад. бегоҳ ҳам наздик мешуд ва акнун мебоист ки торик нашуда боз ба Душанбе баргардем. ҳама дастаҷаамона лавозимоти худро ғундошта барои покиза нигоҳ доштани мавзеъ партобҳои худро ҷамъ кардем. аз чеҳраи ҳамагон маълум мешуд ки сайёҳати имрӯза барояшон писанд омадааст ва дербоз ин хотира дар ёдашон хоҳад монд. биандагони азиз мехоҳед ки истироҳати бофароғат ва табъи хуш барои оғози ҳафтаи корӣ дошта бошед. пас ба шумо низ тавсия медиҳем ки ба сайри кӯҳҳо ва манзараҳои дилфиреби меҳан раведу бо дӯстону наздиконатон якҷоя ҳаловат баред.